ассалому алайкум дӯстони азизи мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, шахсиятҳое ки доимо Саудо ТВ-ро тамошо мекунанд. Числа 13 августи соли 2025 сол 10 дона хона аст ки хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартирафурӯшӣ барашон пешкаш мекунем. Бачака азиз, барои реклама рақамҳоро мегзорам. Шояд шумода хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офисҳо боша, хулас чизе ки барои фурӯши реклама боша, метавонед дар ватсапи мо дар Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат кунед. Иншоаллоҳ реклама мекунем дар ютуб, дар тикток, инстаграм ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат кортона ҳал кунем. бачаҳо, видеода лайк монед, дар канали мо обуна шавед. Канали Саудо ТВ фақат системаҳои хонаҳо, заминҳо, квартираҳо дар кор мекунад ки дар хизмати мардум. Лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. Ширкатҳое ки реклама мекунанд тамошо кунед. бачаҳо азиз, одамоне ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунед, ҳуҷҷатотон тамом шуда боша, агар ба дили пир ширкати Акай Баха чӣ меган пресечение граница, бачаҳо азиз, ба дили пир муроҷиат кунед. омада шуморо аз ҷои мегиранд, соқ самоаввал худованд, иншоаллоҳ баъд бурда граница мегзоранд, меёранд. Забони тоҷикӣ, узбекӣ, русиро медонанд. зиёда аз якчанд солае ки оид ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. мақсад шиносошон бисёрай, кор борошон иншоаллоҳ айрои миллионай, бо беҳтарин мошинои комфортни корои шуморо буд мекунанд. омада шуморо аз ҷои мегиранд, бурда границаро мегзаронанд, мо меёранд. акы ба ҷои зистона гарантӣ наметем, ба ҳамин Московский област оварда мерасонад. бачаҳо азиз, фақат ба дили пир аз номи канали мо ба ширкати Акай Баха занг зада метавонед. мошинашон комфортни люкс, роста қонуну қоидаш қатъияй дар хизмати мардум, ба ҳама роҳи сафед. бачаҳо азиз ва дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши боравон кардан ба ватан дорен, одамое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар ширкати Акай Нозим, беҳтарин ширкат, зиёда аз якчанд сол меша кор фаъолият мекунанд, борои шуморо аз 100 кило зиёд боша омада мегиранд, худшон ба Торикистон бурда мерасонад. бачаҳо азиз, бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, регар, ҳисор, шаҳри нав, восе, кӯлов, фархор, ҳамадонӣ ва дигар гӯшаву канори Тоҷикистон. 4 та ватсап мегзорем ба дили пир. бачаҳо, фақат аз номи канали мо Саудо ТВ ҳар ширкат ҳам рекламагузор намекунад. ширкатҳое ки реклама мекунад фақат аз номи канали ма занг занед. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 5 сотих замин, ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, 300 000 сомонӣ нарх. фурӯшӣ дар Ёвон. одамое ки аз Ёвон хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, Саудо ТВ пешкаштон кард. мегӯянд ки свет ва об ҳамавақта ҳастай. 1 то кухни, 1 то дегдонхона дорад, ҳавлиш, стяжка дорад. ремонто просто дараҷаи олӣ кардагӣ. серьёзни харидор бошед, агар занг занед, иншоаллоҳ бо 1 чи нимчи савдо мешавад. бо ҳозирашта ҳами 3 ҳуҷрага 5 сотиха ремонтои зурқатӣ 300 000 мега. дар ватсапшон метавонед дӯстон занг бизанед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ҳисор, дар маҳаллаи Уртабуз Ганҷрезда қарор дорад. 2 ҳуҷрагай 7 сотихаҳай, ҳавлӣ истиқоматӣ дар шаҳраки ҳисор, шаҳри ҳисор, яъне ки маҳаллаи Уртабуз Ганҷрез. гирди ҳавлӣ маҳкам, дарвозаи оҳанин, дарахтҳои мевадиҳанда, об ҳастай. хуб, савдо дора 350 000, якчинчи бо иншоаллоҳ нархша мефурӯянд. ошхона, алоқхона дорад, свет ҳастай, ҳоҷатхона дора, душ дора, бочкаи 2.5 тоннага барои об, захираи об дорад. ремонтои хона бад нестай. мақсад беҳтарин ремонтҳо кардагӣ. одамое ки мехаранд зиндагиро сар мекунанд. видеода лайк монед, дар канал подписатсия кунед. бачаҳо
дар ин навора тамошо кунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. подписчикои шаҳри бохтарӣ ҳамҷаин ёки нако. дуҳуҷрага дусотиха хонаи назди ҳавлигӣ дар вокзали Бохтар, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. хонаи фурӯшӣ дар Бохтар 1.5 сотих замин. хоб ду ҳуҷраи калон, кухни дар дохили хона, ҳамом дохили хона 160 квадрат мебошад. ай вокзали Бохтар мега 200 метр. ай вокзал мақсад 200 метр то хона роҳ ҳастай. лаби роҳи калон дар хона срочна савдо мешавад бо нархи 350,000 сомонӣ. ремонтошам бад нест, фасон ремонт кардагӣ. дохили хонаҳо 160 квадрат бача азиз. обши 1.5 сотих замин. занг занен 350 та рақамҳои 44 ахир рақамҳои дасти соҳибмулк муомила кунед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 160,000 сомонӣ марамат хонаи назди ҳавлигӣ бо масоҳати 45 сотих замин бачаҳо. сеҳуҷрага 45 сотих замин, шаҳри Кӯлоб дар Фирдавсӣ. 160 та рақамҳои 66 60 ахир шай метавонен муроҷиат бикунед. 160,000 хона бо кирпичи лоии бардоштагӣ, булош маҳкам кардагӣ. дару тирезара мечаспонен. ин ҳами ҳолат ҳами қадар. далши маълумот оиди ҳами хона рақамҳои соҳибмилла занг занед. видеода лайк монед бачаҳо, дар канал подписатсия кунед, хонаҳотона ҳаракат карда видеонавор карда рой кунед. мо реклама карда фурӯша мегузорем дар ютубу, дар тиктоки, инстаграм. ҳаракат карда хонаҳоро савдо карда метавем. вақте ки хона равон мекунед, нархотона аму нархҳои монен ки аму арзанда боша ки савдо шава дуюм бор сеюм бор рой накунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. меган ки аз шаҳри туз навор намекунем. шумо чӣ ба намекунем бачаҳоча? рӯй мекунан, рӯи монкадан навор мекунем. не ки тамошобино ҳаст, аз ҳамаи ҷо ҳастай тамошобин. восе, Кӯлоб, Фархор, Московский, Хобочак и тараф, Ёвону, Ҳисору, Ваҳдату, Душанбеу, Рӯдаки, айли бо ҷо дорем. оиди хона нигоҳ кунед. 1 сотих замин, ду ҳуҷрага, хоб ноҳияи шаҳри туз дар қарор дорад. 310,000 сомонӣ нархаш. ҳавлӣ дар сентри шаҳр мега, дар назди бозор. хоб аз ду ҳуҷра иборат аст. 51 квадрат метр. дар ҳавлӣ мега кухни калон вуҷуд дорад. одамое ки серьёзни харидорен, ина марамад рақамҳои 88 ахири рақамошай занг бизанем бачаҳо. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бо нархи 190,000 сомон, ҳолати коробка. ду ҳуҷрага квартира, 8 этаж, 58 квадрат метр, 5 микрорайони шаҳри Турсунзода ба Регари Пешина. 190,000 сомонӣ. хоб против заправкаи Орёда мега қарор дорад. варианти алишӣ мебинем. не ки кредит намешава, алишӣ вариантҳоро пешкаш кунанд. подписчикои Саудо ТВ мега шояд ки маъқул шава агар алиша мекунанд. ҳозираш ба нарх 190,000, 8 этаж, 58 квадрат, ду ҳуҷрага, қисми коробкаш қатӣ. ин ҳами ҳолат одамое ки серьёзни харидорен занг занен. газоблоко, кирпичи сурхқати хонара бардоштагӣ. ин ҳами ҳолат кардагӣ боз савдо якчи нимчи дора бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. мардуми сарбаланди хоҷанди бостонӣ тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду ҳуҷрага квартира дар шаҳри Хоҷанд, 31 микрорайонда қарор дорад бача азиз. ду ҳуҷрага квартира, 43 квадрат, 4 этаж, 31 микрорайони шаҳри Хоҷанд, 310,000 сомонӣ. хона мега духонага кардагӣ, сари роҳ, ҳамаи намуди маршрут ҳастанд. тёпли пол залаш. беҳуда занг назанед. илтимос, нафароне ки серьёзни мехарен, 310 таш кардем, боз якчи нимчи савдои созам дора бачаҳо. аз номи канали Саудо ТВ, ба 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159
мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамаи дом қарор дорад. Як ҳуҷрага квартира, якум этаж, 35 квадрат, гиравзаводи Душанбе, 319,000 сомонӣ. Ана ин нарх ҳам не ки нархи созай, чем дига нархҳо 319,000 35 квадрат. боз ҳами 35 квадратора ҳами 400 380 ҳам хеле фурӯхтесиян, лекин хай як кам беш арзонай, чем дига нархҳо. Як хонагаи фурӯшӣ борада 35 квадрата дар якум ошёна, бинои 6 ошёна бо таъмири хуб ва чизу чора дар наздикии бозори ҳаёти нави гиравзавод. об ва барқ доимӣ мебошад дар наздикии роҳи калон, мактаб ва бозор. ҳуҷҷат шартнома мошин намегирем, фақат нақд 319,000 сомонӣ аз уми сомонаи Саудо ТВ ждаттон мекунем. занг занем подписчикои муҳтарам. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ҳами дом қарор дорад. ин дом бошад дар Ваҳдатай, дар Карасинкаи шаҳри Ваҳдат қарор дорад. қисми коробкаш қатӣ савдо мешавад. тирезаи часпондагӣ ба фикрм ё кунем. як ҳуҷрага квартира, ҳафтум этаж, 43 квадрат метр, Карасинкаи Ваҳдат, 239,000 сомонӣ. срочна доми тайёр. пушти ҳайкали пушти ҳайкал мега наздики масҷиди Чапаева мега чӣ мега. иҷозати ремонт ҳастай, лифт дора. масҷиди Чапая будааст, иҷозати ремонт ҳастай, лифтам дора мега. 239,000. одамоне ки серьёзне харидорен занг занен. коробка хишти пухта перегорка кардагӣ дар ҳами дом дӯстон қарор дорад. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. чӣ хел мебинен? 2 этажа, 6 ҳуҷрага, 2 сотиқ замин, 280,000 нарх фурӯшӣ қарор дорад дар маркази шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. боз муомила дорад дӯстон азиз. ин ҳами ҳолат савдо мешавад 280 та. серьёзни харидоро аз уми канали ма дӯстон занг занед. хоб ирӯза навори мо анҷом ёфт бо 10 дона хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ. хоб ҳаст нафаре ки навораи мора то охир тамошо карда боша. як комментария кунем бинем ки чанд нафаре тамошо мекунад то охир навораи мора. видеода лайк монед, дар канал подписатсия кунед, хонаҳоатонро роӣ кунед, реклама карда фурӯшда гузорем. рақамҳои ма дар аввали видео барои қабули реклама. зинда бошем бачаҳо. Саудо ТВ ба пеш. раҳмат ки бо мо ҳастед дӯстон азиз.